75 ҳазор гектар замин. Ин проблемаи бисёр ҷиддии социалӣ ба шумор мерад дар мамлакат, чунки дар баъзан оилаҳо то 5 оила ташаккул ёфта буд. 5 келин, кӯдак ҳама дар як хона, дар як ҳавлӣ зиндагӣ мекарданд ва чӣ қадар мушкилот эҷод мешуд. Ина ҳал кардан дар кор. Агар дар маҷмӯъ гирем, мана бихел як Тоҷикистони дигар бунёд шуда истодааст аз рӯи масоҳат. Ҳама ҳамин қарорҳои қабул карда шуда мувофиқи таклифу дархостҳои ҳокимиятҳои маҳаллӣ аз ҷоҳо ҳукумат ба ҳамин қарорҳои ҷиддӣ қарор қабул карданд. Лекин сабаб чи аст, ки қонуншиканӣ аз байн намеравад? Барои чӣ? Ғайриқонунӣ умуман дар Тоҷикистон замин фурӯхта харида намешавад. Барои чӣ? Сабаб чи аст? Агар ҳамин хел шумораи ҳар як оила ба ҳисоб меояд 6,5 қариб 7 оила дар бар мегирад, яъне беш аз 7 миллион нафар сокинони кишвар соҳиби қитъаи замин шуданд. Сабаби асосиш дар чист? Замина кида мехаранд, мефурӯшанд? Одами ҳамин халқи оддӣ пул дорад, замина пул дода харад. Ман рӯи рост мегӯям, хафа нашавед он. Дар ҳамаи ин корҳо пеш аз ҳама прокурорҳо худашон дахл доранд. Муҳоҷирои муҳтарам, мо гапро бисёр дароз намекунем, бисёр таъриф намекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, видеоро пауза карда ҳамин рақамҳоро сохранить кунед. Вақте ки шумо граница, яъне худат ки маро тамошо кардестӣ, граница ра ки ин бародар шуморо аз ҷои зистатон гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда мерасонад. Мо таъриф намекунем, таърифа бояд шумо кунед. Яъне ки ҳамин мошиное ки дар рӯи экран мебинед, ана ҳамин мошино қати бароҳат мерен, дорои вайфай, истироҳат, чақчақи гарм, яъне зиқ намешед. Номерро сохранить мекунед ва рафта омада боз ба мо раҳмат мегӯед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ҳатман рақамҳоро сохранить кунед. Акамон ҳамеша дар хизматтонай. Ягон проблема шид, бо мада муроҷиат мекунем. Зинда бошед. Дар шаҳру ноҳияҳо худи кормандони прокуратура, дигар сохторҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои низомӣ. Ман медонам, дар як ноҳияи Рӯдакӣ як корманди прокуратура ба чанд хешу табори худаш пеш аз ҳама фишор оварда ба раисои ҷамоату раиси ноҳия қитъаи замини назди ҳавлӣ гирифт. Бизнес аз як ноҳияи Рӯдакӣ ба ҳисоби ман кам 40-50 нафар то раисои ҷамоату дигар шахсони мансабдор ба маҳбас кашида шуданд. Лекин ҳамин чиз боз идома дорад. Назде ки мувофиқи маълумоти прокуратураи генералӣ 100 гектар замини дигар, зиёда аз 200 нафари дигар вай шуданд. Мебахшед, дар кадом қишлоқ, дар кадом деҳа раис ҷамоат чӣ кор мекард, аз куҷо меҳмон омад, кӣ омад, куҷо рафт, прокурор дарак меёфт. Ҳақ доште ки як ваҷаб деволата канда аз дигар як ваҷаб замина вай мекарде. Ҳоли чие? Куҷоро нигоҳ мекунем? Чӣ, фақат ин вазифаи роҳбари давлат аст? Набошад, мақомот ба кӣ дар кор? Ба кӣ? Ва барои чӣ? Вазифаи мо танҳо маҳбас кардан нест ку, маҳкум кардан нест ку. Дар ҳар як ҷаласаи ҳукумат ки вақте ман талаб мекунам, баъд медавитон аврал мебаред камераро меёнед, хонаҳои сохтагиро баъд чапа мекунед, нишон медиҳед. Чӣ мекунедон? Мардума норизо нисбат ба сиёсати роҳбари давлат. Ино мегӯянд хизмати хирсона. Дағалам шумо оҷиз будед дар вақте ки ғайриқонунӣ аз суд кардан замина бунёд карданд. Кӣ назорат карданаш дар кор? Аз болои шумо бояд як сохтори дигар таъсис диҳед ки шуморо назорат кунад. Бе раиси ноҳия, бе кумитаи замин, бе сармеъмору меъмори ноҳия, бе раиси ҷамоат, қонунҳое ки инсон ягон кас як ваҷаб замин вай карда наметавонад. Танҳо дар 10 соли охир аз ҷониби прокурорҳо аз болои қариб 6000 қарори ғайриқонунӣ раисони шаҳру ноҳияҳо эътироз оварда шудааст, ки зиёда аз 4000 он ё 74% вобаста ба вайрон намудани талаботи қонунгузории соҳаи замин мебошад. Дар ноҳияи Рӯдакӣ якта фабрикаи паррандапарварӣ буд. Дар як муҳлати кӯтоҳ то мо то роҳбари давлат вай кард, 600 хона доданд, сохтанд. Ба ҷои фабрика замине ки барои замине ки ба фонди замини бунёди хонаҳои манзили истиқоматӣ нест, вай категорияи вай саноатӣ намеравад. Сохтанд. 600 оила вақте ки зиндагӣ вай мекунад, фарзанду кор дигар дар ки аст? Барои чӣ? Прокурор надид. Прокурорам бо 10 15 оилаи худашам ҷо кард. Дӯстони азиз, ногуфта намонад, ки боз як канали дигарро барои шумо тавсия медиҳам, ки номи канал Тоҷикбача. Ҳатман даромада обуна шавем, беҳтарин видео аст дар он канал ва аз номи канали мо дар комментарияшон ягон чи нависем, ки хушҳол шаванд. Яъне номи канал бошад Тоҷикбача, ссылка ш дар таги ҳамин видео. Обуна мешем, баъдан видеои маро бо чикор мекунем, тамошо мекунем. Лекин якум даромада ҳозир обуна мешем дар канали Тоҷикбача. Ва чӣ гуна давлатдорӣ мешавад? Чӣ гуна? Қабули санади эътинои прокурорӣ қобили дастгирист, вале таъкид менамоям, ки дар бисёр мавридҳо аз болои қарорҳои ғайриқонунии мақомот вақте эътирози прокурорӣ оварда мешавад ё парвандаи ҷиноятӣ оғоз мегардад, ки одамон дар қитъаҳои ҷудошуда аллакай иншооту биноҳои гуногун, аз ҷумла манзили истиқоматӣ бунёд намудаанд. Ҳоло хона албатта дар як рӯз ё дар як моҳ сохта намешавад, аммо ҳам мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва худ идоракунии маҳаллӣ, ҳам сохторҳои назоратӣ, прокуратура, кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ, нозирони минтақавии вазорати корҳои дохилӣ ин масъаларо нодида мегиранд. Ман ҳамин тарафи Қурғонтеппа рафтан, аз шаҳр баромадан, назди бозори Корвон аст, хонаҳои баландошонаро мебинед. Хуб, ин ҳудуди пойтахти мамлакат, лекин замин ҳоло дар ваи ҳудуди ҷуғрофии ноҳияи Рӯдакӣ. Қарори ҳукумат аст, манъ аст хонаҳои умуман бунёд кардан. Аз чӣ гуна хонаҳои баландошона бунёд кардан? Як кас напурсид. Аз ҳисоби чӣ? Аз куҷо об мегирад, гармӣ мегирад, кани канализатсия дорад, надорад, ягон чӣ нест. Мардумфиребӣ, пул гирифтагӣ аз мардум на хонаро гирифта метавонад, на канализатсия пайваст карда метавонад, на об, на гармӣ, на барқ. Ягон кас ягон кас ҳам намепурсад. Барои чӣ намепурсад? Чунки ана ҳамун ҷа дар болои ширкате ки ҳамира бунёд кардааст, ҳатман нафари кормандони сохтори гӯям ки ҳимояи ҳифзи ҳуқуқ ҳаст. Дар натиҷаи суст будани назорати прокурорӣ дар 8000 гектари ин заминҳо аллакай манзилҳои истиқоматӣ, иншооти иҷтимоӣ ва хизматрасонии маишӣ, корхонаҳои истеҳсолӣ ва биноҳои дигар бунёд карда шуданд. Дар ноҳияи Рӯдакӣ якчанд гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ошкор карда шуданд, ки ба хариду фурӯши замин, махсусан заминҳои таъиноти кишоварзӣ машғул буданд. Дур намерем шаҳри Душанбе, касе надидем. Соҳибкоро задан, пула гирифтанд, як метри квадрат то $1000. Кани мактаб, кани боғча, кани ҷой одамо дар куҷо? Дар мо хона ранги вай мешаванд. Кани ҷой меъёри муайяни квадрати гӯем, ки барои худи аҳолие, ки дар ҳамун хона зиндагӣ мекунад, дар пеш бояд бошад ку. Ҳатто чизи оддитарин, ҳаҷми объёми канализатсия ва обе, ки ё ки хати барқе, ки ё ки чунки истгоҳи барқие, ки дар он ҷо бояд ба инобат гирифта шавад, дар ягон лоиҳа он че ки бунёд карданд, то имрӯз ягон ан ҳамин масъала ба инобат гирифта шудагӣ нест. Як кас ҳисоби китоб накардааст: на мактаб, на боғчаи бачаҳо, на ҷои сайру гашти калонсолон, на вай миқдори объёми канализатсия, на об, на иқтидори, гӯем ки, истгоҳҳои барқӣ, на истифодабарии қувваи барқ. Шумо аз кадом ноҳия ба ноҳияи Шуғно прокурор рафтед? Аз ноҳияи Мурғоб, ҷаноб. Кор ки содиқона кор кунед, то проблема вай аст. Мардума бинед, чӣ қадар мардум. Худи шаҳри Хоруғ 28 000 аҳолӣ дорад. Шуғнонда чанд қа аст? 40 000. 40 000. Як мардум пурра аз сиёсати роҳбарии давлату ҳукумата эътироф мекунад, ҷонибдорӣ мекунад. Шумо кор кунед, сохторҳо кор кунанд, сарҳадбоно аст, корҳои дохилӣ аст, дигар аст. Ва фақат шумо саломат бошед, саломат бошед. Прокурор надид. Прокурорам бо 10-та, 15-та оилаи худашам ҷо ҷо карда. Канали мо дар сомонаи YouTube «Ҳамнаво» обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.